чанд сол аст ки дар ноҳияи Зафаробод фермаи бузпарварӣ ҷаҳида фаъолият менамояд. Фермаи мазкур дар ҷамоати деҳоти Равшан қарор дошта, дар он раванди инноватсионии парвариши чорвои хурди шохдор, бузҳои зоти аврупоӣ ва корхонаи коркарди ширу истеҳсоли панир ба роҳ монда шудааст. Бояд тазаккур дод ки соли 2019 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бевосита бо фаъолияти фермаи мазкур шинос гардида, ба тартиби кори он баҳои баланд доданд. Фермаи махсуси бузпарварӣ бо таҷҳизоти технологияи пешрафтаи инноватсионӣ муҷаҳҳаз гардидааст. ин таҷҳизоти технологии обу ғизодиҳӣ, профилактикию тарбияи бадани чорво, таҷҳизоти тозакунии иншоот ва таҷҳизоти ширҷӯшӣ ки истеҳсоли давлатҳои Швейтсария ва Германия мебошад, тавассути хати технологии обу ғизодиҳии тақсими хушуку консентрат ва об ба таври автоматӣ мувофиқи талаботи зооэнержӣ сурат мегирад. ҳамин фермаи 2015 сол ташкил кардем. дар фирма фақат чорвои буз ташкил кардем ки сабаби чорвои буз ташкил кардани мо ин шираш ба шири модар наздиктар ва шифобахш. ҷамшид ки тишта маслиҳат кардему ва буз кардана мо мақсад пеш мондем. ва ҳозир технологияи наве ки аз Франсия, аз Швейтсария, аз Олмон, Германия овардем, сифати кора баланд бардошта истодааст. давоми як соли охир саршумои чорвои хурд, бузи ширдеҳ то 100 сар зиёд карда шуда, дар умум ба зиёда 200 сар расонида шудааст. Бояд қайд кард ки фирмаи чорвопарварии чорвои хурди шохдор соли 2015 дар ҳудуди иншооти фирмаи хусусӣ гардидаи соҳибкори маҳаллӣ Назар Ғоибназаров дар ҳамкорӣ бо шаҳрванди Австралия Ҷеври ва ё худ Ҷамшед таъсис ёфта, дар ибтидо 10 сар бузи ширдеҳ парвариш меёфт. боиси тазаккур аст ки дар шаҳру ноҳияҳои вилояти соғд шахсони алоҳида аз хориҷи кишвар бузҳои зодҳои ширдеҳи аврупоӣ, русӣ ва қамири покистонӣ ворид намуда, барои эҳтиёҷи оила ва бозор шири буз истеҳсол менамоянд. вале ташкили фирмаи махсуси инноватсионии бузпарварӣ бо ин шакл нахустин дар минтақа аст. 5 номер технология наве ки аз давлатҳои хориҷа ворид шуда. боз кор сабуктар мешавад нисбати додани хӯроки чорво, ем. ман ҳозир хӯроки чорво алафаш бо технологияи нав ки ҳамаш автоматикӣ кардагӣ емашам охир мешавад. фермаи ҷаҳида бо 3 хоҷагии деҳқонии шартномаи тарафайн дошта, хӯроки чорво аз ин хоҷагиҳо дастрас карда мешавад. бо мақсади баланд бародоштани ҳосилнокӣ ва истеҳсоли хӯроки чорво, муассиси ферма дастгоҳи обпӯшаки боронӣ харида ва дастрас намудааст ки он худкор буда паҳноияш то 100 метр мерасад ва заминҳои беканорро метавон саривақт ва самаранок бо оби полизӣ таъмин намояд. ҳамчунин масъулин ҳар ваҷаб замини ҳудуди фермаро самаранок истифода менамоянд. شیر با صفت با علف ناز سر میکند. اگر علف ناز نباشد شیر ناز بردنش مشکل. برای همین ما حرکت داریم که اینجا بیدا سال با وقت‌تر دراو میکنیم که وای مهین و شیرین باشد برای بوزها و حرکت میکنیم که برای حشرات کیمیکال استفاده نبریم. ما حرکت داریم که همین ارگانیکی علف باشد که شیری که بوز میجوشیم وای هم یگان چیز ترکیبش با کیمیکال نداشته باشد. بسیار آدم فکر میکنه که بوز همه چیز میخورد، لیکن بوز همه چیزی نازش انتخاب میکند. برای همین گلی بیدا بسیار ناز میبیند، حرکت میکنه که وای با صفت برود با این اپرات. соҳибкорон бо мақсади афзун намудани саршумор ба шароиту иқлими минтақа мутобиқ намудану ба вуҷуд овардани гурӯҳи бузҳои сирмаҳсули самти ширӣ ва ташкил намудани фермаи махсус корҳои назаррасро ба анҷом расониданд. чорабиниҳои афзун намудани бузҳои сершир ва ба вуҷуд овардану такмили рамаи бузҳо дар 2 марҳила гузаронида шудааст. 100-150 та насл мегирем, лекин аз даруни вай 60-65% мумкин ки наринаш бошад. буз наслаш алпин, яъни Франсию, Швейтсария. лекин мо аз бузҳои маҳаллӣ бордор карда наслашро тоза кардем, яъни хунаш тоза кардем, яъне ки алпин шуд.
боиси зикр аст ки тадбирҳои афзун намудани саршумор дар ҳамкорӣ бо гузарондани корҳои селексионии олимону мутахассисони филиали институти чорводории академияи илмҳои кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон дар самти гирифтани наслҳо, баланд бардоштани маҳсулнокии шир ва равғаннокии он ба мутобиқ намудани бузҳои зоти ширдеҳ ба иқлими ноҳияи Зафаробод натиҷаи назар раст доданд. дар давоми солҳои 2016-2019 саршумор ҳар сол аз 25 то 40 сар зиёд гардида ҳоло ба беш аз 240 сар расонида шудааст. аз ин миқдор беш аз 100 сар модабузҳои ширдиҳанд. ширҷӯшӣ ба ҳисоби миёна аз ҳар сар дар як шабонарӯз 2.5-3 литрро ташкил медиҳад. боиси зикр аст ки иқдоми соҳибкорони ватанию хориҷӣ оид ба ташкили фермаи бузҳои зотҳои аврупоию маҳаллии ширдеҳ қобили пайравӣ ва паҳн кардани ин таҷриба дар дигар манотиқи кишвар маҳсуб меёбад. таъмину дастрасии аҳолӣ ба ғизои хушсифату табиӣ омили асосии солимии ҷомеа мебошад. ҳарчи бештар ба роҳ мондани коркарди маҳсулоти чорво хусусан шири чорво ва аз он истеҳсол намудани маҳсулоти ширӣ аз имконотҳои таъмини аҳолӣ бо маводи ғизоии табиии худӣ ва таъмини бозор бо маҳсулоти ватании хушсифат мебошад.